алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломати хуб ай духтарако пеши апаё бида омадагием борои новинка овардагиай марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор 13 дарвоза 8 қатор борои новинкаи фасон овардагиай баъд медонен духтаро распродажа доран ина нигоҳ кунен одамолака гирифта истиян распродажаҳои беҳад хушрӯ овардагиан инора дар рафти навор якта ба якта бо нишон метиҳам. Ассалом созед азен беша раҳмат. Аввал новинкаро нишон диҳем. Духтарако нигоҳ кунен чиқа новинкаи фасон овардиан. Куртои идона марҳамат. Ира бинен не пуштаги хичона бинен чиқа хушрӯча. И чӣ материали фасон? И пеки 3D я гулош хали бромадаги. И пеки 3D. Ассалому алейкум апа ва хоҳарони азиз. Чун ҳар вақта ман ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. Ман зани хонашин ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Зиёда аз 10,000 сомон аз компанияи Фабелик ман ҳар 21 рӯз маош мегирам. Ҳар яки шумоам ҳамчунин ман ба кор даъват мекунам. Барои дар ин компания кор кардан ба шумо маълумоти олӣ лозим намешавад. Ба коча баромада гончи фурӯхта гаштан ҳам дар кор нест. Шумо аз хона набаромада бо тариқи телефон метавонед ки соҳиби кори беҳтарин шуда ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред. Мо ҳаракат мекунем ки ба осонӣ шумо ба кора ёд диҳем. Ягон ҷои қиниш нест занҳои азиз, ягон ҷои тарсу ваҳмаш нест. Шумо метавонед ки ҳар 21 рӯз маошҳои хуб ба даст оред аз ҳамин компания. Ба худ бовар кунед ва омӯзишҳои мо ҳамаш бепул аст, номнавис шуданаш ҳам бепул аст. Барои ҳамин метавонед ки ба ватсапи ман нависетан, ман ба шумо ҳамаи маълумотҳои равон мекунам ва ба шумо ҳамкориро оғоз мекунам. 220 сомон духтарако то 60 размер ҳастай. Марҳамат хоҳишмандо биёен ай пеш бинен бо мана диден чӣ хушрӯчанд аҷоиб 220 сомон 220 сомон ира бинен рангора рангои фасони бад марҳамат ина каседа дар корай биёен духтуш дар ҳақиқат ҳам хушрӯи бадай духтарако мана размероям ҳамаи размеро ҳаст то 60 размер ҳаст духтаро баъзу размеротона омада тамошо карда интихоб кунед қайш бо хушрӯвай иша диден духтарако марҳамат аз инам чанд табая мана марҳамат духтаро аз инам чандта расветкаи фасон омадагай иам 220 сомон ай 220 сомон диден иам абхали ай гулш 3D ай ина биёен бо хутон ай пеш тамошо карда интихоб кунен мана ишам аҷоибо духтарако дар ҳақиқат ҳам фасон ипекои 3D марҳамат омада дар ҷои апаёбида интихоб кунен доставкаам доранд ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран касе доставка дар кора нависен доставкатон кунанд ин модели новинка чанд смай ана ира бинен иам хушрӯчай 180 сомон духтаро аз инам расветкаи фасон ҳастай озина дигар расветкаошам нишон метиҳам мана бинен и то чандай размерш то 58 та ин модел ина бинен то 58 модел размер ҳаст ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ана баъд бо ипекои новинка гло итальянка и чанд смай чай материалшон фасонай духтарако 200 сомон марҳамат хоҳишмандо касе киртагирай пеши апаёбида биёен киртои фасон овардагиай интихоб карда харидорӣ кунен инаи моделшам хушрӯай иглшам аҷоибот иглшам ё то чандай размерошон инош то 58 размер доранд аз инам бинен чандта гулу чандта расветкаяй мана диден ишам аҷоиб фасонак 200 сомон 200 сомон духтарако ҳатман омада тамошо кунен баъд метавонен харидорӣ кунен ана киртошон аҷоибая 180 сомонда метиҳанд иам бори навай марҳамат бо омаден мебинен чандта расветкаи фасон дора аз ин модел ина ҳами узор чанд ҷода ман навор кардагим диден бо ин модели новинкаш нархи хуб 170 сомон чандта расветкаи фасон диден духтарако то 58 размер ҳастай ба ҳазур размеротона метавонен ки пайдо кунен ина ранги сирхшам ҳаст на расветкаи фасонак то 58 размер ҳаст
ана ба духтарако ино глои ипек дар доинг омада. ира бинен чӣ хел хушрӯ аҷоиб ранги ипек метова духтарако. То 58 размер ҳастай. нархиш чандай? 160 сомон. ай фасониша бинен. марҳамат духтаро, ина аз инам метавонед ки интихоб кунед рангои фасони хушрӯ. ҳам сиёҳ ҳастай, ҳам вай ҳастай, гарчица ҳастай. ина аз ин бо чанд расветка дигар доштаед духтарако? тамошо кунед. аҳа ино чандан? 160 сомон то 60 размер ҳастай. глои ипек духтаро дар доинг. ина бинен куртои арзон гуфта будем, ина нисбатан арзоно пешниҳод мешава дар ҷои апоя буда. мана ҳамаи ҳамино новинкаи ҳамаи нами куртоо бори нав. мана ҳози дигар моделошам ҳастай, дигар рангошам ҳозир нишон метем. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. баъд то охира тамошо кунед. иҷа дар распродажаам ҳастай. 100 сомонӣ кардагиан куртора. то охира тамошо кунед. вошам баъд мебинед духтаро. марҳамат. 160 сомон. диден 160 сомон ошон чӣ хел хушрӯчай. ин рангшам аҷоиб фасонак. 160 сомон. интихоби хеле зиёд. ҳами глои доинг, глои ипек дар доинг беҳад бисёр омадагиай. иша ишта хушрӯй, иша ишта хушрӯй. ҳамаш нигоҳ кунед да. ҳамаш глош фасон. аҷоибот. размерои калон, размерои майда. чӣ размере дар кораитона духтаро? ай пеши апа ёбида меёбен. мана стойка варатникоям омадагиай. ина ин моделошам ҳастай. мана надиден ҳамаша ба ҳазур тамошо карда скриншот кунед, равон кунед. шумо да доставка кунана, доставка доранд. ина имконияти омадан дошта бошед бо беҳтар мешава, барое ки ҷа курта бисёрай. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. ё чанд сумиян? ина 160 сомон. ина ин модело ҳамаш 160 сомон духтаро. беҳад фасонак. ина ҳамаи ҳамино 160 сомон духтаро. хушрӯчае ҳастанд ки ина ин моделош. мана аҷоиб 160 сомонӣ. ина ин стила мепурсиданд. ина марамат ҷои апаёбидада ҳастай. 160 сомонӣ. кардо меша ки мегирен духтаро. 160 сомон. бо ай пеш биёен тамошобинони азиз интихобошона бинен. ҳозир сезони куртаки ҳаст. куртои паплин. паплинои фасон. ина глоша бинен. иша ишта хушрӯвай, иша ишта хушрӯвай духтарако глошон. ина ҳо аҷоибай. ина платёра диден духтаро. ҳамаи ҳамин 160 сомон. мана ҳамаш аҷоиб фасон. 160 сомон. ба ҳазур духтарако ина тамошо карда интихоб кунед. ёки биёен иҷада интихоб зиёдай тамошо кунед, пӯшен, баъдан метавонед харидорӣ намоед. мана ин моделам ҳамихел 160 сомон. ишам ҳамихела. и арабаяё шолкишай глянцевая 200 сомон. ина 160 сомон. ипек диден ин расветкошам чӣ хел хушрӯчаанд. то 58 размер ҳаст духтарако. ба ҳазур биёен размерора меёбен. боварӣ дорум ки маъқултон мешава, барое ки интихоби беҳад хушрӯ доранд. ана ё чанд сумай? ана духтарако и гилда королевский велюр буд аҳамиятиен духтарако. озӣ бошад дар паплинои белмандо омада. 100 чанд сом? 170 сомон. бинен фасонак. инаям расветкош хушрӯа. 160 сомон духтарако. марамат куртои нав бисёр оварда паёбида шумода. ба ҳазур омада тамошо карда интихоб кунем. ина спорт стил ҳо. иш спорт стила 180. мана спорт стилошон 180 сомон. ино паплиношон ҳамаш белмандои туркияй. ба ҳазур дар тобистон мепӯшен. инам чизе мебинен размер ҳаст. аҳа қахшрӯи моделои нав. ё чанд суман?
200 сомон фасони киртара бинен духтарако материалш билмандо турки ина расветкара бинен ишаишда хушруа ишаишда бовар кунан аҷоиботам ина чӣ доштем ин модел да гирбишим буд ҳозир бошад мана бинен дар паплини белмандо омадай 200 сомон дар ҳақиқат ҳам хушрӯай ҳам ягон ҷо рафтанда фасони бад метова бои гуфти гапо хулас ина биёен бохтон ай пеш бинен сангчоошон оригинал ози ман сангчооша бо хушрӯ карда шумода нишонтим ина нигоҳ кунен ҳамаш пирра задаги ай сангош фасони бад биёен размеро ҳаст духтарако пушаймон намешавед ана бад киртои туёна бо агар хоҳед инаи моделоям ҳастай кори дастӣ кораи дастӣ чанд сумая бида 250 350 сомон нигоҳ кунен вай ҳам пешакаш ҳам пушташ ҳамаш украшения дора кори дастӣ материалш гирбишин то 6 размер ҳастай ана расветкои фасон ана двойка бисёриё двойка гуфта буданд ина духтаракон двойко 150 сомон ҳамқа хушрӯчаян ки бурукошон кати саб букаки фасонакан ина беҳад интихоби зиёд папли накан мана 150 сомон медонам ки бисёр меписанд двойка духтаракон двойкаи хушрӯ омадагиай биёен бинен анаи моделорам арзон кардан двойкаяй киртаву ай болош рубашка омадагиай анаи модело 200 сомон шидан чандта расветкаи хушрӯ астагиш киртаи ай болош рубашкая 200 сомон марамат оригиналошай корои дастӣ дора ина нигоҳ кунед ҳамаями украшения кори дастӣ духтарако ина остинакошон кати аҷоиботай расветкои беҳтарин доранд бо биёен ай пеш хитон як бор тамошо карда интихоб кунен ана ба двойка и двойкао чанд сом як бор дига нишон 120 сомонай кирта почаай духтарако двойка мана 120 сомон касе двойка дар корай биёен 120 сомони инами расветкош мондаги ҳастай паплинакошон белмандояй сангои сваровски тоза доранд диден ина иёям ҳамихела ина духтарако иноям 120 сомон бурукошон картиян двойкаи хушрӯ мана каседа дар корай 120 сомон ана глисад баркшам хушрӯай духтарако ирам ами акса кадагян 120 сомон нархи беҳтаринай марҳамат диен тамошо кунен ай пеш бинен духтарако ай тараф боша распродажай киртои 100 сомона ози якчанд киртарам нишонтен ози духтарако киртоора нишон метием бинен 100 сомон инамиҷа чизе ки мебинен 100 сомон кардагян киртоора фасониша бинен духтарако мана 100 сомон инаи тараф иёям 100 сомон духтаро бинен моделои фасони хушрӯ манаи моделам 100 сомон ҳама ино қиматӣ будан ҳози боша аксия шидагиай 100 сомонӣ кардагиан интихоба бинен бисёрай бо ки омаден ай пеш ба ҳазур тамошо мекунен духтаро мисол дар як навор ҳама ира нишон дода намешавад вале шумо метавонед ки омада ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен инаи украшенӣ дорам ҳамихела ям 100 сомон ай ишам 100 сомон шидагиай духтаро диден хушрӯ қадш дарози хушрӯшай мана ёшам 100 сомон инами расветкош мондагиай паплинакошон белмандо духтаро дар ҳақиқат ҳам бисёрай мана интихоб хеле зиёдай бо ки омаден ба ҳазур тамошо карда интихоб мекунен анаи моделам ҳамихел 100 сомон шидагиай ина кадомеша ки мегирен 100 сомон киртои фасон иҷада ҳам армански шолкай ҳам паплини белмандояй ҳам доингай ҳама намуд паплинкати тайёр шудагиян 100 сомонӣ духтарако ина ира бинен чихе бисёрай аҷоибот спорт стилшам ҳастай киртои намхе ба ҳазури кушоти хушрӯшам ҳастай мана 100 сомонӣ бо биёен ай пеш бинен боварӣ дорум махултон мешавад уна ваё чандан спорт стило ё 100 сомониян ина инора бинен духтарако ина болопушан 100 сомон марамад аз ин чандта расветка ая ина 150 ая ба духтарако ина ё 120 сомон шид ваян кардиганои ду тарафа
این کاردیگان رو دو طرفا میتونین پوشین. انا بعد با کرتا و شرف ایو چندن؟ این کرتا شرف چنده؟ اینا 120 سومونی کرتا شرف فرمانس که شلک از این چند تا رسویتکا. من رسویتکاش ببینین چه رسویتکای فاسونک دارن. من аксияи беҳтарин рафтеста духтарако ҳатман омада пеш тамошо карда интихоб кунен. Мана ё ки нависеншона доставкатон кунан. Ҳамашон шарфкатияи рангоша бинен. Ҳамаш рангошон фасонан. марҳамат духтарако аксияи апаё бида давом дора. Омада ай пеш тамошо кунен. ана ба духтарако нигоҳ кунен куртарубашкои фасони туркӣ ҳастай. Тоза турецкиян 250 сомон беҳад расветкои хушро омадагиай. марҳамат биёен касе хоҳишмандай бори новинка нависеншона доставкатон мекунанд. ё ки биёен ай пеш бинен ина расветкоша бинен чӣ расветкои хушрӯ дора бисёр омадагиай и бор. марҳамат биёен ба ҳазур пушен бинен ҳама тарафа баъдан интихоб кунен. ана баъд болопӯшои беостин пурсида будем. болопӯшои беостини фасон оварда япаёбида барои шумо. ё чанд сум шудагиян? 180 сомон болопӯшои фасон дар тобистон ба ҳазур мепӯшен. бинен духтарако сабукакан ваян шифон хушрӯ 180 сомон то 60 размер ҳастай. ина баъд бо ина остиндорош ҳастай. остиндорои фасон омадагиай духтаро. марҳамат ёям 180 сомонӣ. кадомиша ки мегирен ина нависен ё ки биёен хитон ай пеш бинен глакоша бинен чӣ хеле глош мондагиай. 180 сомон. бана беҳад хушрӯчай. аҷоиба 180 сомон. ана е тигршам аста. ина касе тигр пурсидагӣ буд. тигракои хушрӯам овардагиян 180 сомонӣ. ира бинен гарохш касе пурсида буд. ина 180 сомон болопӯши сабукаки хушрӯ размеро ҳастай духтарако. биёен бо бинен. мана марҳамат аҷоиб фасонак 180 сума болопӯш. иша ишда фасонай бовар кунен ҳамаш глош хушрӯвай. ҳозир ай пеш бинем духтарако. мана иша бинен бо атлас глак адрас глак мепурсиден. марҳамат бинен чӣ хел хушрӯчай. ҳозир мепӯшанд бо датана бинен аҷоибот меиста. мана марҳамат аз болои курта мепӯшен. аҷоиб хушрӯ сабукакай дар тобистон аз болои ҳама намуд паплин метонен ки пӯшен. мана сабуки хушрӯ. ин моделшам аҷоиба фасон 180 сомон. пуштаги хичон бо аҷоиботай бинен. ина касе ки сафед мехоҳад сафед чамастай. ина хесиё сафед чамастай. чандта узорай хулас дар амиҷа ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен узороша доставкатон мекунанд. мана и атласишам хушрӯа. хулас беҳтарин интихобот барои шумо духтаро. марҳамат. на и бо дига модели горошек. аз и кардигано то 60 размер ҳастай. ина тамошо кунен бо размеротона интихоб кунен. мана рӯзҳои наздик боз ҳам борои новинка бисёр мебиёя. ҳам беостинуш ҳам остиндоруш духтарако биёен ба ҳазур бо тамошо карда интихоб кунен. диден чӣ қадр хушрӯчаанд ҳамаш. ана ин модел ҳастай. ба и чанд сумай? 250 сомон модели новинка гли ипекай духтаро. марҳамат ҳозир дигар ваёшам расветкошам нишон метиҳанд. хоҳед ин моделошам фасонак. ё чанд суман дастангиётон? ана ин моделаш 200 сомонай. уҷада бо 250 сомона ҳастай. ҳозир бо 250 сума дигар ваёшам нишон метиҳанд. айна ё хушрӯанд духтаро. ҳамқа фасонанд 200 сомон айно. айна 200 сомон 180 сомон шудагиян. кардиганои аҷоиботанд духтаро. паплини белмандо расветкои беҳтарин ҳамаш бори новинка. диден 180 сомон. мана 180 сомон. инора духтарако кирта барина мепӯшен. айда иш двойка буда дидед. киртаво абая. марҳамат биёен бо айпеш тамошо карда интихоб кунен.
интихоби кардиган бисёрай, интихоби болопӯш бисёрай дар пеши апаёбида. Хоҳишмандо биёен, бухтон пӯшен, бинен, инай моделшам бинен. Хушрӯ расветкаш. Мана чанд та расветка. Кадомиша мегирен 180 сомон. Паплини белмандоян, чӣ тавре гуфтум. Дар тобистон инора метонен ҳамчун болопӯш пӯшен. Метонен ҳамчун ҳам киртахча тоққа пӯшен духтаро. Уш интихоби шумо мешава. Хулас биёен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ин модели кардигана бисёр мепурсен духтарако. Ин моделишам фасонай чанд та расветка дорад духтаро. Марамат бинед чихе расветкаи хушрӯ. Нархиш чанд смай пайбида? 200 сомон. 200 сомон. Мана саб букакай фасонакан дар тобистон аз болои куртоотон духтаро мепӯшен. Шифонай бисёриҳо мепурсан шифонак боша. Ина духтаро бинед чихе расветкаи фасон размеро ҳамаш ҳастай. 200 сомон то 60 размер доранд. Ина куртои пека як бори дига биненда пеш чихе хушрӯвай. 160 сомон то 60 размер ҳастай. Аҷоиб хушрӯча. Марҳамат, хоҳишмандо чӣ расветкае дар корай, чӣ намуде дар корайтона пеши апаёбида биёен бо бинем. Хулас дӯстони азиз, бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. Хайр, саломат бошен то наворҳои оянда.